салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако навори имрӯз аст анамин намудувойкаҳои гуфтивай гапо ғавса ки зимистона размеро стандарта духтаро ай 46 пуш то 50 пуш 52 пуш ҳам мешавад. нархиш 280 сомонӣ. нархи донаша оптун гирем бояд чӣ арзон мекунем. расветкош аз нишон меча. духтарако бани намуд тройка омадай. ира материалш ҳам хаберниш нежни хушрӯе ки нархошун ай двойка фарқ мекунад 400 сомонӣ ай духтаро. баъд ани тагангиш дарози хушрӯ ай духтарако. دیگه размери ам духтаро стандарт ай. ай 46 пуш то 52 пуш ам мешавад духтарако. духтарако не тройка ки оз нишон додам 400 сомона не расветкош аст не цвета дорад сиёҳ дорад мен бежоки навор кардам ама бани двойка ки 280 сомон буд на расветкош дотай дига одам бисёр намеша навор карда. ва духтарако не намуд коржунка омадагӣ 4 та ранг дорад. нигоҳ кунед сафедча дорад капшонкадорш ҳам дорад ё ки ҳамин хелш капшон дорад. капшон доштиян духтарако 4 та ранг дорад сафедчаву бо бежвича хай не ранги дигари шояд чанишон чим одам бисёр намеша навор карда. нархи духтаро 270 сомонӣ. دیدی материал берунаш кожа дарунаш боша духтаро камтар хеле бай дора мех дорада гарм кунанда. размери ай 46 то 50 ра стандарт нест ай 46 то 50 хароба куда мешавад 52 пуш да умуман размер намешавад. дарозам ба духтаро